дар шаҳри Истаравшан бо иштироки васеи сокинону меҳмонон бахшида ба ҷашни байналмилалии Наврӯз тантании бошукӯҳи идона ва барномаи рангини фарҳангӣ баргузор гардид. Дар чорабинии идона кормандони соҳаҳои мухталифи шаҳр ва сокинони шарафманди Истаравшани бостонӣ ширкат варзиданд. Зимни суханронии раиси шаҳр фарорасии ҷашни байналмилалии Наврӯзро ба кулли сокинони сарбаланди Бостон шаҳр шодбош гуфта, аз нақши бузурги асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ-Раҳмон дар хусуси мақоми байналмилалӣ пайдо намудани ҷашни фархундии Наврӯз ёдовар гардид. Дар идома судяи суди Конститутсионии Ҷумҳурии Тоҷикистон аз номи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят сокинони шарафманди шаҳри Истаравшани Бостонро ба ин ҷашни фархунда шодбош гуфтанд ва ба ҳамагон рӯзгори ободу осуда, хотирҷамъӣ ва ба ватани азизамон сарсабзию шукуфоӣ ва сулҳу осоиши пойдор орзу намуданд. Ба тантанаҳои бошукӯҳи Наврӯзӣ чорабинии идона оғоз гардида, аз ҷониби бахши фарҳанги мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии шаҳр барномаи зебо ва рангини ҳунарӣ ки ба ситоиши Наврӯз, баҳор ва зебоию шукуфои табиат бахшида шуда буд, пешкиши ҳозирин гардонида шуд. ҷашни Наврӯзи байналмилал дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бо шукӯҳу шаҳомат ва риояи суннатҳои миллӣ таҷлил карда шуд. Дар тантанаҳои идона раиси кумитаи давлатии сармоягузорӣ ва идораи амволи давлатии Ҷумҳурии Тоҷикистон, иҷрокунандаи вазифаи раиси ноҳияи Бобоҷон Ғафуров, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ва намояндагони сохторҳои давлатии ноҳия иштирок намуданд. Нахуст меҳмонон таҳти навои Карнаи Сурнай, ҳунарнамоии фолклорсароёни маҳаллӣ ба маркази намоишгоҳ ҳозир шуда, аз дастоварди соҳаҳои мухталифи ноҳия, раста ва хаймаҳои наврӯзӣ, бозиҳои миллӣ ва дигар расму оинҳо ки шукӯҳи Наврӯзро ифодагар буд, шинос шуданд. Барномаи театрикунонидашуда бахшида ба Наврӯзи байналмилал таҳти унвони Баҳори файзбор аз ҷониби аҳли ҳунари ноҳия пешкаши ҳозирин гардонида шуд. Дар барномаи фарҳангӣ ки аз тараннуми баҳору Наврӯзи ватан, рамзи ифтихори ватандориву шукргузорӣ аз даврони соҳибистиқлолӣ дар сурудҳои дилангези ҳофизон танин андоз гардид, ки ба чорабинии шукӯҳи дигар зам кард. Дар маркази ноҳияи Деваштич чорабинии идона бо иштироки раиси ноҳияи Деваштич, намояндаи ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон, намояндаи мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят чорабинии фарҳангии идона баргузор гардид. Дар оғози чорабинӣ раиси ноҳия суханронӣ намуда, кулли иштирокчиёни чорабинӣ ва сокинони меҳнаткарини ноҳияи Деваштичро бо фарорасии ҷашни байналмилалии Наврӯз табрику муборакбод намуд. Қайд гардид, ки имрӯз ҷашни Наврӯзро аҳли сайёра ҳамчун нишонаи эҳёи табиат, рамзи сулҳу дӯстӣ, вусъати ободкорию созандагӣ ва робитаи неки байни миллатҳои гуногуни дунё истиқбол мегиранд. Аз ҷониби аҳли фарҳанги ноҳия барномаи ҷолиб ва рангини консертӣ пешниҳод гардида, зебоиҳои ватани маҳбубамон, сулҳу ваҳдат, Наврӯзи аҷам васф карда шуд.